салом мухлисони барсаи беҳамто. мо шумо дар арафаи як бозии бузург дидори Барселона ва Атлетико ки метавонад дар пойгаи қаҳрамонӣ тағйирот ворид кунад қарор дорем ва имрӯз дар бораи шабнишинии дастаи Барселона дар хонаи Месси пеш аз ин бозӣ, орзуи Депай барои бозӣ кардан дар Барса, омадани Неймар ва аҳволи Ансу Фати ва рафтани Эмерсон ба Бавария хоҳем гуфт. Бародарон, вақтҳои охир дастгириятон хело кам аст. Наход барои 18 000 подписчик ҷамъ кардани 1500 лайк мушкил бошад. мо барои шумо меҳнат карда видео мекунем, аз шумо бошад танҳо дастгирӣ. Ҳамаш ба хотири Барселона аст ку. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиреду мо бошад сар мекунем. Неймар ахиран роҳбарати Барсаро огаҳ кардааст ки бо ҷону дил хоҳишманди баргашт ба Каталония аст. Дар ин бора ҳам расонаҳои фаронсавӣ ва ҳам испанӣ менависанд. Бино ба гуфти ин сарчашмаҳо, Неймар хоҳишманди тамдиди шаҳрнома бо ПСЖ набуда, танҳо баргаштро ба Барса интихоб намудааст. Чанде пеш як хабаре ба нашр раст ки роҳбарати Барселона ба ПСЖ ҷиҳати трансфери Неймар пешниҳоди расмӣ кардааст ва шояд маҳз ҳамин пешниҳод Неймарро ба муроҷиат ба клуб таҳрик додааст. Ба назар чунин мерасад ки ин қисса ахиран поёни худро меёбад. Чунончи гуфтем, ба омадани Неймар бозам лидери Барса Месси сахт завқманд аст. Ба назарам ҳамин бача фаҳмид ки бо ПСЖ гуфти Игнат Петрович ему ничего не светит. Бохти дишаба аз Ман-Сити гувоҳи гуфтаҳои болост. Албатта Барса ҳеҷ вақт ба ПСЖ 222 миллион намедиҳад, тавре ки ПСЖ ба Барса дода буд. Аммо Лапортаро лозим аст ки даҳони ҳамёни худро кушояд, зеро қимати ӯ дар бозори трансферӣ болотар аз 100 миллион аст. Дар бозии ду дастаи пешсаф Атлетико ва Барселона бояд тақдири чемпионӣ ҳал мешуд, аммо Гранада вазъиятро бозам печидатар кард. Ба ҳар ҳол ин бозӣ бисёр чизҳоро муайян мекунад. Дастае ки ғолиб меояд дар чемпионшавӣ бартарӣ пайдо мекунад, аммо агар бозӣ дуранг анҷом ёбад, он гоҳ Реал аз ин натиҷа манфиатдор хоҳад буд. Тайёрии ҳар дуи даста ба ин бозӣ хело ҷиддӣ аст. Месси ҳам дастагони худро ба хонааш меҳмон карда барои ин бозӣ ҳамаро сарҷам кард. Атлетико баъди аз даст додани бартарии 10 хол аз даъвогари асосӣ барои чемпионӣ ба аутсайдер табдил гардид, аммо дар як бозӣ ба ҳама чиз қодир аст ва метавонад як гол ним гол зада ғалаба намояд. Дӯстони мо аз Ладин Xbet махсус ба ин бозӣ аксия ставка без рискаро ба роҳ мондаанд. Бинобар ин ман ба ғалабаи Барселона бо коэффициенти 1,18 750 рубл ставка хоҳам кард, яъне $10. Шумо метавонед ба ин бозӣ то 750 рубл ставка кунед, зеро дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Ин имкониятро аз даст надиҳед. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба қарибӣ Мемфис Депай дар Барселона хона хариданест. Гуфти бобои ғулом усунаш маълум охи ҳа? Аммо ба ҳар сурат ҳанӯз роҳбарияти дастаи Барселона пофишорӣ доранд ки шаҳрнома бо Депай ба имзо нарасидааст ва инҳо ҳама гуфти он гапҳо занаковозаанд. Вале чунончи медонем, маъз ҳамин занаковозаву кампирхабарҳо баъд рости рост мебароянд. Фикр дорем дар мавриди Депай ҳам ҳамин ҳолат аст. Рости омадомади ҳамин Депай аз омадомади шои дарвозам гузашт. Охир қариб 1 сол аст ки ин мардак миём дорад. Аммо агар ҷиддитар гӯем, ба омадани Депай худи Куман сахт завқманд аст ва агар мабуд миёни Агуеро ва Депай интихоб ба миён ояд, Куман бозингари голландиро интихоб мекунад. Не барои он ки ҳамшаҳриаш аст, балки ӯ ба гуфти Куман ба шакли бозигузории Барса мутобиқ меояд. Депай тобистони имсол ба Барселона гузаштанист ва хонахариашам дар шаҳри Барселона маҳз ба ҳамин хотир аст. Мардакҳои бо ақл аввал хона мехаранд, баъд ҷои кор меёбанд. Ба ҳар ҳол то амалӣ шудани ин трансфер ва орзуи ҳамешагии Куман ҳанӯз 2 моҳи дигар боқист. шоми дирӯз Месси тамоми ҳайати Барселонаро дар хонаи худ гуфти яккаи машраб як пиёла чой дод. Не, ин ифтори рамазонӣ набуд. Таин дар ҳайати Барса ягон кас рӯзадор нест. Ин шабнишинӣ ба қавли коршиносон ба хотири боз як бори дигар сарҷам кардани даста буд. Албатта гуфта намешавад ки катбонуи хона хонуми Месси барои меҳмонон чӣ омода кард, аммо он аниқ рӯи дастаро қабл аз бозӣ бо Атлетико баланд кард. вақтҳои охир Месси барои сарҷам намудани даста сахт меҳнат мекунад ва инро дар майдон низ эҳсос кардан мумкин аст. Ин ҳама маънои онро дорад ки Месси хостори мондан дар даста мебошад. Ин шабнишиниро гуфтан мумкин аст ки Месси ба ду хотир ташкил кард. Якум, онҳо ғалабаи хело душвор бар Валенсияро инқилоб намуданд. Дуюм, пеш аз бозии гуфтан мумкин тақдирсоз, гуфти бобои ғулом калла ба калла шуда маслиҳат карданд. Барселона рӯзи 8 май дар Камп-ноу шояд яке аз бозиҳои асосии худро бо лидери чемпионат Атлетико баргузор мекунад.
бо эҳтимоли зиёд Ансу Фати дар чемпионати Аврупо ки имсол дар чанд давлати Аврупо баргузор мешавад ширкат карда наметавонад. Илати ин боз ҳам ҳамон дарди зону аст ки инак чандин вақт аст ӯро азоб медиҳад. Ансу Фати барои муолиҷаи зону худ аллакай 2 маротиб ҷарроҳӣ шуд ва эҳтимолияти дигар бура зери теғ рафтанаш ҳам ҳаст. муҳлати барқароршавии ин гуна ҷароҳатҳо бошанд тӯлониам ва то оғози чемпионати Аврупо Фати барқарор намешавад. чанде пеш Ансу ба тамринҳо оғоз карда буд, аммо боз ҷароҳати кӯҳна рӯ зад. ҳамин бача ҳеҷ рӯзӣ накард ки накарда, ҳолон ки ӯро дар оғози фаъолияташ дар Барса ҷойгузини Месси мегуфтанд. Бавария Мюнхен муҳофизатгари Барселона Эмерсонро харидорӣ карданист. Дар садри Бавария тағйиротҳои бузург ба амал омадан ва сармураббии нав аз диду нигоҳи худ ҳайатро комил карданист. Эмерсон бошад аз нигоҳи Нагелсман муҳофизатгарест ки ба бозии Бавария мутобиқ аст ва ҳамон метавонад ҷойгузини бозингароне шавад ки акнун дастаро тарк мекунанд. Аммо инҷа гап сари он аст ки Барселона муҳофизатгари худро фурӯхтанӣ аст ё ин ки не. Айни ҳол Эмерсон дар Бетис дар иҷора бозӣ мекунад ва гоҳгоҳ бозии муҳофизатгарони Барса Куманро водор мекунад ки ӯро аз иҷора баргардонад. Аммо ба ҳар сурат агар Бавария ба Барса ақаллан наздик ба 25 миллион евро пардохт кунад, бо эҳтимоли зиёд Барса Эмерсонро фурӯшад. суол ин аст ки мюнхениҳо барои Эмерсон ин қадар пул медиҳанд ё ин ки на. суоли дигар ин аст ки то куҷо ин муҳофизатгар ба Бавария лозим асту то куҷо ба Барса зарур. Бораи имрӯз тамом. Хуб мебуд агар мегуфтед ки шумо дар ин хусус чӣ андеша доред. Агар мабуд нагуфтед ҳам мондани лайкро фаромӯш накунед. Бораи диққататон як улам сипос. Дӯстон, ширкати Азия Маркет барои моҳи шарифи Рамазон дар доруҳои худ то 20% таҳфиф карданд. ва акнун шумо имконият доред ки ҳамаи доруҳои даркории худро бо скидкаҳои беҳтарин дастрас кунед. доруҳо барои дарди мушакҳо, барои дарди меъдаву гурда, барои доғи сафед ва пӯсти бадан, барои хароб ва фарбешавӣ ва барои риши мӯи сарбарориро метавонед аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед. ва аз ҳама муҳим ин аст ки бо скидкаҳои калон. доруҳои Азия Маркет танҳо доруҳои оригинал ва гиёҳианд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада харидорӣ кунед ва агар ба саҳифаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани доруҳо промокоди Гаюровро истифода баред, пас шуморо 20% скидка интизор аст. ссилкаи саҳифаи Азия Маркет дар описанияи ин видео.